салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. Тибқи маълумоти сомонаи axbt.com Galaxy S22 бо нигоҳдории хотираи 128 ГБ дар Кореяи Ҷанубӣ $830 арзиш дорад. Galaxy S22 Plus бо ҳамон ҳаҷми хотира $1000 ва Galaxy S22 Ultra бо 256 ГБ хотираи флешдор $1210 ва варианти 512 ГБ-аш $1335 нарх гузорӣ шудааст. Чӣ наход бо ҳамин нарх ҷавонон телефон харанд? Агар ин маблағ ба ман мебуд, якто автомашина мехаридам. Хай, майлаш. ин дар ҳақиқат гарон аст, аммо гурӯҳе аз истифодабарандагон, яъне ҷавонон ва наврасон ба гаронарзишиаш нигоҳ накарда, смартфони дӯстдоштааш онро харидорӣ менамоянд. гап дар сари он меравад ки мутахассисони дастаи iFixit барои таъмири насли Galaxy S22, S22 Plus ва S22 Ultra хело кӯшиш карданд, вале самараи манфӣ дод. онҳо ба он назаранд ки таъмири ин модели флагмани наслҳои S22 дастнорас боқӣ мемонад. агар мабодо ман бо нархи $1335 Galaxy S22 Ultra мехаридаму нохост аз дастам меафтид, че баъд таъмир намешуд? ҳай, беҳтараш лозим нест. дастаи iFixit тасмим гирифт ки смартфони навтарини флагмани Samsung Galaxy S22-ро ба қисмҳо ҷудо кунад. дастгоҳ якчанд ҳалли навро аз ҷиҳати меъмории ҷузъҳо пинҳон мекунад, аммо таъмири он ҳанӯз хеле душвор аст. ин танҳо як масъалаи вақт буд ки смартфони навтарину баландсифати Samsung Galaxy S22 ва варианти калонтар ва пурқудрати Ultra ба мези iFixit ворид гардад. мутаассифона нишондодҳои зиёде мавҷуданд ки Galaxy S22 Ultra ҳоло ҳам смартфонест ки таъмираш хеле душвор аст. гарчанде ки қисматҳои дохилии телефон бо винтҳои стандартӣ пайваст шуда бошанд, ҳам корпус аллакай бо як илтиёмии хеле қавӣ пайваст шудааст. вақте ки мутахассисони iFixit модели Ultra-ро кушоданӣ шуданд, ҳангоми боз кардани панели қафои смартфон панел шикаст. шумо чӣ? кадом насли смартфони Galaxy-ро беҳтару хубтар мешуморед? фикрҳои худро дар нашр чун ҳар вақта нависед. бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр дӯстон.